салом алейкум дӯстони азиз, радноё, бародаро, хоҳаро. Ин аст барномаи Пинасшапак ба жопа гуфти гапо. Чӣ хеле ки ман шумо да ваъда додагӣ будам ки меҳмонои зур-зура файрод мекунам. Ман да ваъдаам местам барои ҳамин якум меҳмони барномаи мо Айзик Лил Ҷовид. Респро рафтем. Дуюм меҳмони барномаи мо VIP TG MEB. Пешвоз бегиред. Мошина. Хуш омадед акор Аҳмад ки розӣ шудем гуфти гапо иштирок кунем дар барномаи мо. Ё барое ки мужикам. Ман хеле условияшон мондам ки метарси жопа хӯрданда. Гуфт ман жопа намехӯрам, ман мезанам жопара. Гуфтам мехе ки боша, биё гуфтам исбот ки ина ҳардушон ҳозир шудагиан гуфти гапо. Ҳардушон ҳамиҷадан. Гаррени гапои хеле баланд задан якдигаришон да ман жопа мезанам, иш меган ман жопа мезанам. Мебинем ки ҳозир кадомишон метавонанд. Рафтем. Ин парати, ин парати. Мисли ҳар вақта радноё пеш аз сар кардан мо танга мепартоем то ки фаҳмем кадомишон якум мезана. Ина рафт тангара аз замин мегирем кадомишон. Мошина. Чӣ хеле ки диден якум Айзик Лил Ҷовид мезанаву VIP TG MEB баротам иста. Давай, туда муваффақият, туда муваффақият. Инак бачаҳако чӣ хеле ки мебинем тайёрбинии Айзик барои зарба. Ай ҷаус АЮСМБ тайёра рафтем. Гол! Молодец, молодец, молодец. Якум гола Айзик задак, MEB сар дод. Ана ку ҳозир мебинем ку метона қасдиша гирифта. Ёки ҳамхе Айзик 1-0 мемона. Рафтем. навбати MEB тайёр шудест. MEB қарш кардага ӯ аюс тарсидест. Неки молодец. Молодец Айзик тонис гардонда. Ёки не рости гап Айзик натонис гардонда ва MEB рости Айзик зада гуфти гапо. ҳозир яки навбати Айзик ай заданда. Ку чикор мекунад? Молодец. MEB аю задагиш дарси хича гирифта гуфти гапо. Хит карда ки жопа мехӯра идоф намон ки ту бигзара ба пешаш. Ова барои ҳамин эҳтиёт ки натонист. MEB афсус натонист зада. Айзик 1-0 бридестай дувдари задагиан. Хай мебинем мухи ба чӣ? Вау, чай! Ира ку гуфти гапо да дворо вақте ки бозӣ мекардем, ин хеле голора чӣ мегуфтем? 3 гол ҳисоб мекардем. Ба ҷои 3 гол мегуфтем, хайҷада хеле намекунем, так бечорак 2-0 бой дурестаёз жопа мехӯра. Ку абача давай камбек бикӯ брат. Ман да ту боварӣ дорам. Се удар задак. Инак бародаро се удари задагиан. Ҳардушон се удари задагиан. Айзик 2 таша гол задак. MEB 1 таша натонист мутаассифона то ҳозира. Неки хаёз мебинем ку рафти. Абача дилет сӯхтаеста шаҳн уже. накунен хеле тағабудӣ нашавад. Аддуши бозӣ кунем. Давай. MEB тайёрӣ дидестай. Яке метона. Ҳозир гол! Қандота буза Амирҷон. Молодец. Ҳозир яке мебинӣ ки
як мебини ки айзик наметона эмиби метона ба ми ду мешава бо севдари дополнительно мезанад парто хита бигардона баъд ами гол бизад давай молодец ҳозир гарани интрига шидестай гарани интрига шидестай барои ки ду ягай шот эмиби шанс дора ки гола бизанаву шота ду дикна баъд бо дополнительный удар мешава давай рафтем ку мебинем давай давай эмиби ай бля сад афсус ганда қариб буд ганда қариб буда ки мебинем хай тақдир чунин аст ки вақте ки бой мети жопа мести биё ин хеле позитсия медонед чӣ маъноро дора бародаро и маънои уера дора ки эмиби бой додагиай айзик жопа мезанад бигзорами хе боша не ки эмиби жопа места гуфти гапо ҳақиқата иҷо када намешава авача ту дилсӯзӣ кардасти биза бача сахт биза ё ҳардушон чӣ дагаборе кардагиам ба фикри ман баъди барнома ман ҳардушона штраф мекунам молодец дида мехай гуфти гапо барномаи мо ҳамин буд агар ки ҳам хеле чизо шумода маъқул боша подписатсия кунед лайка биҷиқен шумо реванш намекунед не қард накард қастиша намегирӣ ҳамада визит нашадан анҷа ол визит ол о ана кадометон ки бозингари гарани сахтен ку одамое ки медиау чизода наздикен гуфти гапо кадометон ки бозингари сахтен шумо мода бинависен гуфти гапо мо барномаонда файротон мекунем ҳамин буд барномаи пеналти шапак ба жопа и барномада айзик бирид эмиби мутаассифона бой дод не ки ҳеҷ гап нестай гуфти гапо оли бо меояд бо ягон каса яке мебинӣ ки урам жопа мезана шумо ҳама каса дар паноҳи аллоҳ бошед ҳамин гапа ман бисёр мегӯм барои ки ай ҳамада гапи хубай бародаро бо то барномаҳои нава